ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушди саноатро дар меҳвари сиёсати иқтисодии худ қарор дода, барои расидан ба ҳадафҳои бузург тамоми тадбирҳои муассирро роҳандозӣ менамояд. Бо мақсади самаранок ва оқилона истифода намудани захираву имкониятҳои мавҷуда ва дар ин замина таъсис додани ҷойҳои нави корӣ, танҳо соли 2018 дар қаламрави кишвар 131 корхонаву коргоҳҳои нави саноатӣ таъсис дода шуданд, ки дар натиҷа шумораи зиёди сокинон бо ҷойи кор таъмин ва истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ афзоиш ёфт. идомаи ахбор. Ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бунёду навсозии беш аз 6500 иншоот пешбинӣ шудааст, ки қисми зиёди онҳо дар деҳот ба нақша гирифта шуданд. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. бо мақсади таъмини рушди иқтисодӣ ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ҷамоати деҳоти Қистеварз бунёди 100 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, қисми иншоот дар соли 2018 мавриди истифода қарор гирифтанд. дар деҳа фарогирии кӯдакону наврасон ва таълиму тарбия дар муассисаҳои томактабӣ, таҳсилоти миёнаи умумӣ, баланд бардоштани сатҳи хизмати тиббию солимии аҳолӣ аз масъалаҳои асосӣ маҳсуб меёбанд. бинои лоиҳавии чорошиёна дар назди мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 34 баҳри фароҳам овардани ҷойи нишасту шароити арзанда барои 1000 нафар хонанда дар як баст бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд сохта мешавад. бинои нави мактаб аз 44 синфхона, китобхона бо толорихониш, кабинетҳои фаннӣ ва ошхона иборат аст. бинои мактаб бо лоиҳаи замонавӣ сохта мешавад. ба бинокорону лоиҳакашон супориш дода шуд, ки барои бунёди толорҳои маҷлисию варзишӣ лоиҳаи иловагии таҳияву амалӣ намоянд. ҳудуд ва намуди беморхонаи бачагонии сохта шуда истода ва сею барои табобати кӯдакон шароитҳои меъёрӣ фароҳам оварда мешавад. дар сохтмони ин муассисаи табобати деҳот корҳо аз рӯи ҷадвал пеш меравад. дар маркази деҳа бунёди пояи 50 метраи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва гулгашту хиёбон оғоз гардида, тибқи лоиҳа ин мавзеъ ба як макони зебою шукуфон, рамзи ифтихор аз соҳибистиқлолӣ ва шукуфоию ояндаи ободи Тоҷикистон мегардад. ҷашни бузурги давлатии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имкон медиҳад, ки дар 3 соли минбаъда корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ вусъат бахшида шуда як қадами ҷаҳиши бузурге ба сӯи тараққиёт гузошта шавад. дар ҳама сохтмонҳо, дар ҳама корҳои ободонӣ иштироки фаъолонаи ҷавононро мо мебинем, ки саҳми худро босазо гузошта истодаанд. соҳибкорони ашхоси саховатманд ва аҳолӣ бо ифтихору сарбаландӣ баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ дар бунёдкорию ободонӣ саҳмгузорӣ менамоянд. бинои иловагии мактаби миёнаи рақами 40 дар деҳаи Қистеварз бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ ва аҳолӣ сохта мешавад. маркази тибби хусусӣ бо иқдому саҳми соҳибкор Муҳиддин Самадов бунёд ва ба як муассисаи хизмати тиббии сатҳи замонавӣ табдил меёбад. дар асоси лоиҳа барои 40 адад таҷҳизоту дастгоҳи соҳа сохта шудани коргоҳи дӯзандагии соҳибкори ватанӣ Баҳодур Раҳимов барои рушди истеҳсолот дар деҳот ва таъмини беш аз 50 нафар сокинон, асосан занону духтарони маҳаллӣ пешбинӣ гардидааст. мавзӯи дигар, саноати паррандапарварӣ дар Тоҷикистон аз ҳар ҷиҳат манфиатнок буда, бо бунёду мавриди амал қарор гирифтани чунин корхонаҳо имкони таъмини аҳолӣ бо гӯшту тухми парранда ба маротиб зиёд мегардад, вале таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки нишондиҳандаҳо дар ин самт қонеъкунанда нест. гузориши Гулчеҳраи Саттор. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тақвият бахшидани соҳаи саноат ва бо таъсиси корхонаҳо қонеъ намудани талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти ниёзи аввал ва пешгирӣ аз маҳсулоти воридотӣ махсус таъкид шуд. тибқи иттилои корхонаи воҳиди давлатии саноати паррандапарварии Тоҷикистон айни замон дар ҷумҳурӣ саршумори парранда ба ҳолати 1 январи соли 2019 6 миллиону 656 ҳазору 875 сар ба қайд гирифта шуда, истеҳсоли тухм ба зиёда аз 450 миллион расидааст. дар ҳамин фермаи паррандапарварӣ моз дар айни замон 50 000 мурғ парвариш меёбад. дар як шабонарӯз 20-25 000 тухм истеҳсол мешавад. мо мехоҳем, ки аҳолиро бо тухми истеҳсоли ватанӣ таъмин намоем. шароит ва иқлими Тоҷикистон барои рушди соҳа мувофиқ аст. аз ин рӯ бунёди корхонаҳои паррандапарварӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз манфиат холӣ нест.
талабот хеле зиёд аст. мо мехоҳем ки нархро камтар арзон намуда пешкаши аҳолӣ намоем. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мурғи Хуросон аз ҷумлаи корхонаҳои навбунёд аст ки бо мавриди амал қарор гирифтани ин корхона 22 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. иқтидори истеҳсолии корхонаи мазкур эҳтиёҷоти ноҳияро бо ин намуди маҳсулот то ҳадде таъмин менамояд. бо вуҷуди зиёд шудани истеҳсоли тухм танҳо 28% талаботи аҳолӣ бо ин маҳсулот қонеъ мегардаду халос. барои беҳбудии соҳа мебояд соҳибкорон бештар ба таъсиси корхонаҳои истеҳсолӣ майл кунанд то дар баробари саҳмгузорӣ дар болоравии иқтисоди миллӣ ҳамчунин дар таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва саноатикунонии мамлакат низ саҳм гузоранд. зеро саноати паррандапарварӣ дар Тоҷикистон аз ҳар ҷиҳат манфиатнок буда бо бунёду мавриди амал қарор гирифтани чунин корхонаҳо имкони таъмини аҳолӣ бо гӯшту тухми парранда ба маротиб зиёд мегардад. барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва бо мақсади баланд бардоштани мақому манзалати либоси миллии тоҷикӣ, ороиши мӯй дар доираи расму оинҳои миллӣ ва намоиши гесӯи дарози тоҷикона дар вилояти Хатлон фестивал озмуни чакомаи гесӯ гузаронида шуд. гузориши хабарнигорони мо. даври вилоятии фестивали чакомаи гесӯ дар маркази вилоят шаҳри бухтар ҷараён гирифт. дар театри вилоятии мусиқӣ ва масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонов намояндагии бонувони фаъол, занону духтарони соҳибҷамол аз 25 шаҳру ноҳияи вилоят намунаи ҳунарҳои халқӣ, ҳунари ороишу парвариши мӯй ва маҳорати зебои машотагии хешро намоиш доданд. ба гуфти мутахассисони раёсати кор бо занон ва оилаи назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, ҳадафи раванди фестивали чакомаи гесӯ ин эҳёи суннату анъанаҳои халқи тоҷик, хусусатан парвариши гесӯвони дароз ва тарғибу ташвиқи анъанаҳои миллӣ арзёбӣ мешавад. дар ҷои намоиш бонувони иштирокчӣ аз ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят ба манзалати сару либоси миллӣ, ҳунарҳои қадимаи сӯзанидӯзӣ, атласбофӣ, тоқидӯзӣ ва ба ин қабил мероси ниёгон таваҷҷӯҳ карданд. мақсад аз баргузории фестивали чакомаи гесӯ эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ, нигоҳубин намудани мӯй рӯй, таровати мӯи саро нигоҳ доштан ва ба ҷавондухтарон як бори дигар фаҳмондани нигоҳубин кардани худи мӯи сар ва рӯй мебошад. дар раванди чорабинии фестивали чакомаи гесӯ риояи расму оинҳои миллӣ, ташвиқи анъанаҳои мардумӣ ба инобат гирифта шуд. иштирокчиёни фестивали вилоятӣ бо пешниҳоди барномаи рангини мусиқӣ, суннатҳои неки ниёгон аз қабили саршӯёну мӯйбофон, эҳёи анъанаҳои маросими миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва ба ин монанд арзишҳои некро таҷассум намуданд. бонувони ширкаткунанда бо истифода аз суруду таронаҳои мардумӣ, ҳусну тароват, ҷозибаи гесӯ, сару либоси тоҷикӣ ва ороишоти миллиро намоиш доданд. дар фестивали вилоятии чакомаи гесӯ ҳунари болои иштирокчиён аз ҷумла машотаҳо, ҳаваскорони санъат мавриди сипосу қадршиносӣ қарор гирифт. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ба ҳама ташвиқгарони анъанаҳои миллӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. падару модар, мактаб ва ҷомеа дар таълиму тарбияи фарзанд масъулияти бузург ва ҳалкунанда доранд. раванди таълиму тарбия аз ҷумла назорати сатҳу сифати таълим ва донишандӯзии фарзанд дар муассисаҳои томактабӣ, таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои олӣ бар дӯши кист? падару модар, омӯзгор ва ё ҷомеа, нақши кадом ниҳод бояд бештар бошад? тафсилоти бештари мавзӯъ дар таҳияи хабарнигорони мо. таҳлили коршиносон нишон медиҳад ки содир гардидани ҳуқуқвайронкунӣ ва баъзе ҷиноятҳо аз ҷониби наврасону ҷавонон аксаран аз бемасъулиятии падару модарон ва риоя нагардидани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ба амал меояд. имрӯз баъзан ҷавонон аз назорати волидон дурмонда ба оварагардӣ машғул шуда даст ба ҷиноятҳои дуздӣ, ғоратгарӣ ва авбошӣ мезананд ки ин боиси ташвиши аҳли ҷомеа гардидааст. бо мақсади
мақсади ба роҳи дуруст ҳидоят намудани наврасон ва дар ниҳоди онҳо ҷой намудани худшиносии миллӣ дар муассисаи давлатии литсей барои хонандагони болаёқати равияи иқтисодӣ дар шаҳри Душанбе таваҷҷӯҳи махсус равона карда мешавад. ин навбат дар ин муассиса бо иштироки кормандони суди шаҳри Душанбе бо омӯзгорону хонандагон мулоқот доир гардид. имрӯз бояд аз ҷониби падару модарон, мактабу маориф ба масъалаи таълиму тарбияи фарзанд, омӯзиши забонҳои хориҷӣ эътибори ҷиддӣ зоҳир карда шавад. даст ба ҷиноят задани иддаи аз ноболиғон ва шомил гардидани баъзан аз ҷавонони сустирода ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ имрӯз ба масъалаи доғи рӯз табдил ёфтааст. ҳамзамон қайд карда шуд ки сабаб ва омилҳои ба ҷиноятҳои дуздӣ, авбошӣ ва шомил гардидани баъзан аз ҷавонон ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ гуногунанд. вобаста ба коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ дар байни наврасону ҷавонон, хусусан мактаббачагон, бояд ҳамкории волидайн бо мактаб хуб ба роҳ монда шавад, то ки ин қишри ояндасози ҷомеа дар роҳияи хештаншиносӣ ва ватандӯстӣ ба воя расанд. дар вохӯрӣ бандҳои алоҳидаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд шаҳр дода шуд. ин бори дигар волидону омӯзгоронро водор месозад ки дар таълиму тарбияи фарзандон масъулиятшинос бошанд. волидонро лозим аст ки пайваста ахлоқу одоби фарзандони хешро аз роҳбарони синф пурсон шаванд, зеро мактаб, оила ва ҷомеа дар тарбияи насли наврас масъулияти баробар доранд. гуфтан ба маврид аст ки дигаргуншавии фазои ҷомеа ва падидаҳои нав тақозо менамояд ки назорат дар таълиму тарбияи насли наврас пурзур карда шавад ва ҳамзамон диққати асосӣ ба донишомӯзӣ ва соҳибкасбу маълумотнок гардондани онҳо равона карда шавад. нуриддини Қурбон, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ, мақсад барои барномаи ахбор. ҷавонон нерӯи созанда ва пешбарандаи ҷомеа буда нақши онҳо имрӯз дар пешрафти рӯзафзуни Тоҷикистони соҳиби истиқлол назаррас аст. дар шаҳри Роғун бо мақсади ҷалби ҷавонон ба корҳои ободонӣ ва дар роҳияи хештаншиносӣ тарбия намудани онҳо мулоқот дайр гардид. гузориши навбатӣ дар ин хусус таҳия шудааст. дастгирии ҳамешагии ҷавонон дар меҳвари сиёсати имрӯзаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, аз ҷониби давлат барои соҳибмаълумот гардидани онҳо тамоми шароиту имкониятҳои фароҳам оварда шудааст. дар шаҳри Роғун дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, бо ҷавонон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мулоқот доир гардид. зикр шуд ки имрӯз дар асоси дастгириҳои давлат ва сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷавонони шаҳри Роғун аз имтиёзҳои гуногун баҳравар мебошанд. ин аст ки шумораи зиёди ҷавонон тибқи квотаи президентӣ дар муассисаҳои олии кишвар таҳсил намуда истоданд. дар баробари ин хонандагони болаёқати шаҳр бо стипендия ва дигар кӯмакпулиҳо таъмин карда шуданд. дастгирии ҷавонон ва фароҳам овардани шароити арзандаи кору таҳсил дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон махсус таъкид карда шудааст. иштирокчиён ҳамзамон ҷиҳати интихоби дурусти касб, омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва саҳмгузор будани ҷавонон дар корҳои ободонию созандагӣ баёни андеша намуданд. таъкид карда шуд ки бо пешниҳоди сардори давлат солҳои 2019-2021 дар ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидааст. барои дар амал татбиқ намудани сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони босавод, дорои ҳуввияти миллӣ нақши муҳим доранд. аз ин хотир ҷавононро зарур аст ки чун қувваи бузург барои расидан ба ҳадафҳои ояндадори давлат тамоми донишу малака ва истеъдоди худро барои пешрафти Тоҷикистони соҳиби истиқлол истифода намоянд. зеро беҳуда ҷавононро ояндаи миллат ва қувваи пешбарандаи ҷомеа намегӯянд. тамошобинони муҳтарам, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.